номгузорӣ яке аз шохаҳои забон буда таърихи кӯҳан дорад. мардуми мо дорои фарҳанги пурғановат аст. осори бузургони тоҷик ганҷҳои гаронбаҳои ин фарҳанги оламшумули миллати мо мебошад, ки сарчашмаи номҳои зебои тоҷикона аст. забони тоҷикӣ нерӯманду ғанӣ аст, ки метавон аз дуру гӯҳари он фаровон истифода намуд. аз ин рӯ ҳоҷат ба интихоби номҳои бегона нест. номгузорӣ албатта як ҳиссаи фарҳанги миллӣ аст ва номҳо бояд хусусияти миллӣ дошта бошад ва ҳамзамон албатта номҳо бояд шоиста бошанд. аммо мутаассифона гарчанде ки дар солҳои охир аз тарафи ҳукумат, аз тарафи олимону донишмандон зиёён ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шуда бошад ҳам, аммо камбудиҳо ҳанӯз ҳам ҷой доранд. пеш аз ҳама яке аз падидаҳои номатлубе ки дар ин раванд ба назар мерасад, ин ба фарзандони тоҷик гузоштани номҳои ғайримиллӣ ба мисли Аксанаю, Михаилу, ҳамин хел номҳое ки масалан хоси фарҳанги миллии мо нестанд. ва табиист ки бояд номҳо аввал дар қадами аввал бояд номҳои миллӣ бошанд. чуноне ки маълум аст ки номҳо ба ҳамон шахсияти одам ягон алоқамандӣ надоранд, аммо номгузорон нисбат ба номҳои гузоштаи худ бояд тафовут набошанд. фарҳанги номҳои миллии тоҷикона ва феҳристи номҳои миллӣ дастури мукаммал барои падару модарон аст. аз ин дастур бо интихоби номи муносибу муҳтавои баланддошта ба фарзандон бояд номи шоистаро гузорем ва ба қавли бузургон рисолати нахустини худро ба ҷо орем. имрӯз сатҳи дониши аксарияти мардум хеле баланд рафтааст ва онҳо бояд ба ин чиз диққат кунанд. барои ҳамин аз тарафи дигар боз як падидаи дигаре ҳам ҳаст ки аз замонҳои гузашта ба мо мерос мондааст ва фарзандон гузоштани номҳои рӯзҳое ки ба ҳод таваллуд мешаванд ё аз рӯи хурофоту ақидаҳои нодуруст гузоштани номҳои меваю сабзавоту ё гузоштани бисёр номҳои номатлуб ба мисли хоркашу гургалию сангалию ин номҳо ки баъдтар ин номҳо вақте ки одамон фарзандонашон калон мешаванд, онҳо аз ҳамин номҳошон хеле баъзан хиҷолат мекашанд. ин чиз хуб бояд аз байн равад. мебаъд мо бояд ба ин чиз волидон диққати ҷиддӣ диҳанд. вазифае ки ё қарзи падару модар вақте ки фарзанд ба дунё мебиёяд, ин гузоштани номи шоиста аст. яъне бояд падару модар чунон ном ба фарзандашон гузоранд ки оянда фарзандашон аз номашон хиҷолат накашад ва барои вай ноҳинҷорӣ ба вуҷуд набиёрад. қарзи аввалини падару модар ба фарзанд номи накӯю шоиста гузоштан аст. номи фарзанд бояд миллию пурмуҳтаво бошад ва ба тақдири минбаъдаи ӯ таъсири мусбат гузорад.